салом алайкум бинандагони гиромӣ ва мухлисони акай Файзалӣ ва подписчикони бениҳоят меҳрубон ва дӯстдорони табиати тоҷик ва дӯстдорони ҳунарҳои мардумии халқи тоҷик. Ман ҳастам Саиднодир Ҳайдаров, зода ва истиқоматкунандаи шаҳри Кӯлоб, созандаи 15-20 намуд асбоби мусиқии миллӣ ва олотҳое ки дар хона мову шумо истифода мебарем. дар ин солҳои рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ мо як канал сохтем бо ном Устохонаи ман. Ногуфта намонад ки акай Файзалиро агар мо устоди худ гӯем ё пешбарандаи кори худ гӯем хато намекунем. Сохтем чунки аз ҳунарҳои мардумии халқи тоҷик, аз ҳунарҳои қадимаи халқи тоҷик мо ҷаҳониёнро, тамоми форсизабонони рӯи ҷаҳонро бояд мо нишон бидем. дар ин канал 15-20 асбоби мусиқии миллӣ, тарзи сохтанаш аз аввал то ба охир, дутор, доира, даф, най, сирнай, лабчанг, тутак, тамоми асбобҳои мусиқии миллӣ аз аввал то ба охир сохтанаш, чӣ хел таъмир карданаш ҳастай, навозишҳо ҳам ҳастай, метавонед тамошо кунед. Ногуфта намонад ки мо ба тамоми шаҳру ноёҳои Федератсияи Россия ба тариқи почта мо метавонем ки роӣ кунем. аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам ки дар YouTube канали ман бо номи Устохонаи ман аст, дар омада подписатсия мекунем, дастгирӣ мекунем. мо аз шумо бениҳоят миннатдор, хурсанд ҳастем. худо нигаҳбон, худо дар кадом минтақаи Тоҷикистон бошед. худо ёру мададгоратон бошад.